ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва касоне ки нав омадаен дар ҳамин канали мо мақсад меҳмон ҳастем. Дӯстон, як маротиба дигар салом ва дуруди бари шумо. имрӯз навор кардем хонаҳо ҳаст дӯстон. 17 декабр аз 75,000 сомонӣ хонаҳо сар мешавад дӯстон. бо диққат тамошо кунед, аз ҳар нуқтаи ҷумҳури Тоҷикистон хонаҳо ҳаст. яъне дӯстон, агар ки шумо ҳам дошта бошед мақсад хона ё ки мошин, мол маҳсулот, техника, чизе ки ҳаст, авиакасо ҳам метавонед ки ба мо муроҷиат кунед. дар наворҳои баъдӣ эълонтон мекунем дӯстон. барои савдо як донаи лайка мезанед дӯстон, дар канал ҳатман обуна мешем. навори имрӯзавона ба ҳазур тамошо кунем. салому алайкум ба кулли мардуми Тоҷикистон. ба ман хона лозим аст мега. аз тарафи Душанбе як комнатага, фарқ надорад квадратиш чанд қай. як комнатага агар илоҷиш боша кредит, мақсад хонахар ҳаст мега. дар ҳақиқат як бора сумушта зурум намераса. рақамоша мондагем акара охираш 0278. марҳамат, агар ки дошта бошен хона занг бизанем. ба эълони якмон мегзарем дӯстони азиз. эълони якмон хонаи фурӯшӣ дар Кони Бодом. як комната, як кулбача сохтагиай, 10 сотиқ замин дора бардоро. айни ҳол замин худаш қиматай медонед шумо. нархша 75,000 сомонӣ мегӯяд. боз муомила карда мешавад дӯстон. рақамҳои акаун ба +992 927 77 66 95 дӯстон. ватсап дорад. ҳамдастӣ марҳамат, метавонед ки шумо муроҷиат кунед. ҳаволи ай 10 сотиқ зиёда мега. ҳатто документоша бигирем агар 100%. нашуд документ шербачи умуман фикр нака. Кони Бодом дар айни ҳол ҳавзам дора. як комнатаи айни ҳол. масъалаи обу свет ҳаст. хулас дарахтои мевадиҳандам дорад. агар маъқултон боша як рафта аз наздик бибинем, боз муомила кунед. хулас ба эълони деюмон мегзарем дӯстони азизи ман. эълони деюмон хонаи фурӯшӣ дар Кӯлоб. дар комментарияҳо нависонед бардоро ака аз шаҳри Кӯлоб, яъне ки хонаи арзон. баъри шумо хона монем дӯстон. 3 комнатага 5 сотиқ замин дорад. маҳаллаи Шатал, Лагмонда. ҳамин бардорои Кӯлоби агар ҳамин ҷа бошен, хитон медонед Шатал кадом тарафтае. нархш 165,000 сомонӣ. ҳолати хона яъне ки коробка, айни ҳол ремонташ. рақамон 985 47 33 29. ватсап дорад. марҳамат, муроҷиат кунед. дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Шатал, Лагмонда, канечкаи тангинои 7 бо, яъне ки бугумтон. документош 100% бепроблема алиш мешавад ба сексия. маълумоти бештар метавонем ки ба тариқи телефон занг бизанем акада. ватсап да марҳамат, муроҷиат кунем мега. обусеч пастаяни проблема нест. яъне ба эълони сеюмон мегзарем. шерои нар. эълони сеюмон хонаи фурӯшӣ боз дар Кӯлоб, деҳаи Шулулу меган. 2 комнатага 5 сотиқ. нархаш 55,000 сомонӣ. бардор и хонам, яъне ки коробкай. шарт шароиташ 100% барои зиндагӣ кардан муҳайё кардагӣ нест. агар бигем муҳайё кардагӣ нест дӯстон, хитон дидесем маълумат ба ғишти хом кардагии хона. кришаш зайга 5 сотиқ замин дорад. ба нарх навои худаш арзанда. рафта як аз наздик бибинед дӯстон. боз муомила кинед. хуласига ов проблема нест. чорум эълонмона мегзарем. инак эълони чорумон хонаи фурӯшӣ дар Ваҳдат. комментария пуршед, гуфака хонаи арзонтар, яъне аз Ваҳдат монед. баъри шумо хона аз Ваҳдат. 3 комнатага 6 сотиқ, деҳаи Гургхӯрда мега. шоҳроҳи Ваҳдат, Нурак. уже ба шумо маълум шид, 4 тараф маҳкам кардаги ремонти хона 100%. нархаш 195,000 сомонӣ мега. рақамон 97 67 96 79. ватсап марҳамат, метавонед ки муроҷиат кунед. обу свет ҳаст. наздикита мактаб, медпункт, беморхона ҳатто ҳастай. документу 100%. касе ки аз Ваҳдат боша, бардорои ваҳдатӣ ҳаминҷа бошен, марҳамат, метавонед ки хона рафта бибинед аз наздик ба чашми сар. соҳибхона хати муомила кунед, муроҷиат кунед. хулас хонаро калитоша дас бигиред. ба эълони панҷумон мегзарем дӯстони беҳтарини ман. эълони панҷумон хонаи фурӯшӣ дар Фархор, заправкаи Болудай.
широи фархори ҳамҷо бошад, агар дар комментариё бинависем ки мо ҳаминҷаем. 3 комнатага 6 сотиқ замин дорад. Нархаш 165 000 сомонӣ. Рақамо 888 11 27 53. WhatsApp. Срочно хонаи беҳтарин дар заправкаи боло бо нархи дастрас 3 хонага, яъне фурӯхта мешавад. Дар хона бо ремонташ, якташ бе ремонт дӯстон. Документу 100% кадаме теми дега. марҳамат касе аз фархор хонахар аст. хона хуб ай дӯстон. Документуш ҳаст. эълони шашумо инак 15 та эълоне бардоро ба ҳазор тамошо кунем. боз як хонаи дигар навор карда равон карда ина баҳришон пешкаш мекунам ман дар ноҳияи Данғара деҳаи Шаҳбури Кӯҳна. иш 4 комнатагаи дӯстон, 4 комната 12 сотиқ замин дорад. айни ҳол нигоҳ кунед. нархша капек мондага 150 000 сомонӣ. хонаи тайёр. рақамо 933 10 50. марҳамат ватсапшда муроҷиат кунед. 4 дар хона 3 ба 7 ба 3. фақат неки якташ ремонт кардага барои зисти зиндаӣ кардан. калидориш коробка. як калидори дигар 7 ба 3. кухни ва баня аст. алоҳида ҳавзи 12 тонага дорад. гирди хона ба семен блок маҳкам кардаги дарвоза заги свет дорад. наздикида якчанд дарахтои мевадиҳандам ҳаст. яъне хона тайёр барои зиндаӣ кардан. ин тарафа дӯстони азизи ман 100% чорводориам кунӣ мешавад. яъне барои зиндаӣ кардан қуллае. на касе ки аз ноҳияи Данғара хонахар ҳастед дӯстон, деҳаи Шаҳбури Кӯҳна меган, марҳамат акада занг бизанен аз номи канали Авто ТВ бо арзонтон мекунад. ба эълони ҳафтумон мегзарем. инак эълони ҳафтумон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, деҳаи Мирзо Турсунзода. акамон дина хонаро равон кардан. баҳри шумо ман шербачӯ пешкаш кардам. 2 комнатага 7 сотиқ. бахшиш 3 комната гуфтам. нархша акамон 155 000 мега. та рақамоша равон кардан. инама пешкаш кардем. 933 15 15 77. WhatsApp. рақамои поингиштам WhatsApp ҳам дастӣ аст. 005 99 35 79 дӯстон. документу 100 мега. беҳад мақсад пул да эҳтиёҷ дорам, боз муомила карда мешавад. агар харидор бошед марҳамат занг бизанед. ба эълони 8 мегзарем. инак эълони 8 хонаи фурӯшӣ ки дар ваҳдат, дар центри ваҳдат ай бародаро дарами центри ваҳдат 2 комнатага 50 метри квадратия. хона вообще хеле люкс каге. нархаш 520 000. аз номи канали Авто ТВ муомилаи хуб ҳам карда мешавад дӯстон. марҳамат акада занг бизанен. рақамо ба +990 013 64 48 48 дӯстон. WhatsApp дорад. ҳамаш кор мекунад. WhatsApp дастӣ кор мекунад. оби свет постояние. мактаб наздик. дом да беморхона наздикай. дар дом яъне ки беморхона наздикай. масҷид наздик. аптека таги дом да аптека мега. ремонти хона зури баъд медрои шоҳона зиндагӣ мекунӣ. яъне умуман ягон проблема надора бардор. не ки нарх навошам хай қиматтаракай. барзами қимат буданаш бардоро боз муомила. не ки дан центри ваҳдат. эълони 9 монда мегзарем. инак эълони 9 хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри Туз. ман комментария шуморо мехонам бардоро. шумо коммент мекунам, ман мехонам. аз рӯи комментария шумо яъне ки хонаҳо як балокада пешкаш мекунам. деҳаи 44 чашма нигоҳ кунед. хеле хуб 44 чашма. 12 сотиқ 5 дар хона дорад. нархша акамон 300 000 сомонӣ мегад. ина марҳамат рақамои тисел акамон 931 51 50 61. телефони дастӣ. WhatsApp-аш боша ба +7 922 672 51 61. WhatsApp ҳам дораида. ҳаммом, ошхона, аловхона, оғилхона гирдаш маҳкам кардаги боз. беғарзи 3 хона дигараш ремонт надора. хонара 3таш ремонт дорад, 2таш надора дӯстон. ҳуҷҷатош 100%. оби свет постоянӣ мега. эълони 10 монда мегзарем. инак
фикри беморорам кардагем бардуро аппарат барои кислород додани беморони вазмин. нигоҳ кунед дӯстон, айни ҳол ин чизам барои зиндагӣ барои мардум дар корай истифода набурдаянд. напанавай касе ки медитсинада ҳавас дошта боша, яъне ки уже маълума ин чиз барои чи дар корай. дар шаҳри Истаравшан глисерх нархша 32 000 рубл мега, бо арзон мешавад. дар шаҳри Истаравшан айни ҳол қарор дорад, бо арзон ҳам мешавад. рақам +7 999 800 22 04 71. пешкаш кардан ака гуфтан ҳамира савдо кардан дар корай. марҳамат агар дар кор боша. эълони 11 монда мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар Леваканд. аз рӯи комменти шумо ҳама ҳамин. дар Леваканд Сарбанд, кӯчаи Носири Хусрав мега. 3 комнатага 3 сотиқ. ниёкне бардори хона беҳад хуб. дар ҳолатиш састаини худашда рости гап ҷавобгӯ бо нарх навои арзандаи худаш. Площ Тёплиай, чӣ хеле ки хитон дидесен. 3 комната 3 сотиқ 215 000, рақаму 555 90 80 80. WhatsApp. хона фурӯши ҳавлигӣ, яъне 3 хона. об, свет умуман проблема нест. ҳамаш ҳастай, тайёрай барои зиндагӣ кардан хонаи қулла, яъне документашо оформит кардан метавон. мега марҳамат, касе ки харидори аниқ боша илтимос муомила кунед, касе ки харидор нест ғам натан. мега ко ба эълони 12 мегзарем. инак шербачиҳо навор қизиқ рафтеса, медонам ба ҳазур бошен дӯстон, хонаҳо олӣ ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар Леваканд, боз дар Сарбанд, деҳаи Вахш мега. 4 комнатага 9 сотиқ замин дорад. ҳавли стяжка кардагӣ ниёкунед. ҳолати хонаро бин бародар худат баҳо буте, яъне 4 комната 9 сотиқ замин дорад. масъалаи обусвет проблема нест. нархша 240 000 меган. рақамо 004 04 04 58. WhatsApp дастӣ. 4 хона 2 барак, ҳавли 9 сотиқ. ванна даруни хонада. оби водопровод дар даруни ҳавлӣ. гирда атрофаш маҳкам кардаги. оби гарм, оби ханак. ман проблема нест. нарх навошта дар комментария бинависем бардоро. ҳамин хонае ки дар Леваканд аст, дар Сарбанд, яъне деҳаи Вахш мега. дар нарх навои худаш агар арзанда бошад, бигӯед ки дар нархаш арзандаа. марҳамат дӯстон, эълони 13 монда мегзарем. инак эълони 13 хонаи фурӯшӣ дар Душанбе, дар боғи Зиё. ниёҳ кунед. детажай айни ҳол 2 комната 2 сотиқ замин дорад. нарх шакам 250 та гуфтеса. айни ҳол ин нарх бардоро некед нархи охиршай. ҳавлиш стяжка дора, дарвоза часпондагӣ. рақамо 909 99 87 00. WhatsApp. дӯстон, агар касе ки хона дора, марҳамат пешкаш кунен. не ки хона қимати бад. баъзе инсоно айданаш чизе меброяд, нархи навора ҳамонро мемонад бардоро. агар гап хато боша, дар комментария бинависен ки гапат хатоа. ина марҳамат, хона ремонт кардагӣ бардоро. агар мақбул боша, и Душанбе дар боғи Зиё, детажа 2 комната 2 сотиқ замин. обу свет ҳаст. ба эълони 14 мегзарем. дӯстони беҳтарини ман, хонаи фурӯшӣ дар Гулистон, дар Қайрухум, шаҳраки Чоруғдарон. 3 комнатага дар 1 этаж. ин хона, яъне хона сексия бардоро. замини нест. дар 1 этаж 80 метри квадратӣ. нархаш 200 000 гуфта сакамон, бо не ки муомила кам мешавад. рақамо 936 88 80 80. WhatsApp. ва ҳам дастӣ. квартира дар ҳолати хуб қарор дорад. айни ҳол харидори аниқ. шербача агар харидор бошӣ, марҳамат ка доми детажа. квартира дар 1 этаж. сирош нафурӯхта мешавад, боз савдо мешавад бардоро. касе ки харидор аст, марҳамат кунен. касе ки харидор нест, лучи шербача мега илтимос хамнате. ина марҳамат дар Гулистон, Қайрухум, шаҳраки Чуқурдарон. эълони 15 монда мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Исфара, Шуроб. 2 комнатага дар 2 этаж 40 метри квадратӣ.
100,000 сомонӣ бардоро. Ина бинен ҳолати хона рахтон састанише баҳо бутен. Душаш вообще ударай. Рости гап маъқул мешид. Рақамона 127 46 75 74 WhatsApp ва ҳамдасти марҳамат кин шербачо. Хона хуб. ҳолати худашта састани худашта арзанда. 40 метри квадратӣ майдам нест. дӯстон, расиде ба анҷоми барномамон. як донаи лайкчара фаромӯш намекунем. Баъри меҳнатҳои мо дар ҳамин канал ҳатман обуна шед. агар ки шумо дошта бошен хона, мошин, молу маҳсулот барои эълон кардан, барои савдо кардан, марҳамат рақамҳои мо дар муроҷиат кунед. Насиб бошад дар навраҳои оянда мисли ҳамин инсонон мегирем, эълонтон мекунам. ташаккур ки то ҳамин дам бо мо будед, навари моро тамошо карден. аз шумо миннатдор. то навраҳои оянда, худованд ёду мададгортон бошад. паноҳтон ба худо шербачо.